Салом ба ҳама подписчикои канали Саёҳат ТЖ. Мо дар ноҳияи Ҳамадонӣ қарор дорем, назди филармонияи мардумӣ ба номи Одина Ҳошим. Анаи тараф Балнисо, ноҳияи Ҳамадонӣ, Московский район будагӣ. Салом ба ҳама мусофирони айватан дур. Дар канали мо Саёҳат ТЖ подписатсия кунед, лайк монед, дар комментариҳо дархостаи худтонро бинависед. Маҷмӯаи варзишӣ. Нонпаз. Яъне филиали ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Нонпаз. ҷои нонпазӣ буда вулучка, торт заказ мекунам. Дилпазир. Магазинои дилпазир. Столови будагӣ, ресторан. мо дар боғи ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ қарор дорем. Московский район. даври Советский Союз Московский район буд. ҳозир моҳо анами столови медурем, худо хоҳад кани бинем чӣ пухтупаз мекунам. гапзанон мекунем, сиёнка мекунем. инҷода ҷои истироҳатгоҳ кардагӣ будам. гилои фасон шунондагӣ, стул мондагӣ, стула фасонча кардагӣ. ана унҷода парки кӯдакона будагӣ. рӯзи худо хоҳад мерем. анаунҷа зури зур кадаги. анаунҷа даромадгоҳаша. мо ба дигар дарш омадем. танаи чойнок да ба филм чой кабуд дам кардия. крутова мехӯрим ё инами чойноки чой кабута мезанӣ мера. ане усмон мегум чой крутова мезанӣ ва инами чой кабут мева, инами чойноки чой кабут мезанӣ мера. анай сабабе ки дарун маҳкамаи мо дарун даромада натонистем. рӯзои шанбеву якшанбе, ҷумъа кушода мешаванд. мардуми деҳотиё, мардуми район кӯдакошонро гирифта намиҷа меоянд. дамгирӣ, истироҳаткунӣ меоянд. имрӯз маҳкамаи мо натонистем дарун бидароем. хеле навгониҳо будагӣ. ва как ина президент омада кушода рафт. карусели динозавр будагӣ. дадан иҷа медушидаст. амфитеатр. ина ҷа меои мешинӣ,
ягон одам бо бепул мея байд мехуна гӯш мекунӣ. кинои гладиатора ин ҳамҷода сёнка кардиям. хайр рӯзои оддихӣ миянҷада ягон консертча метиҳанд, тамошо мекунанд, истироҳат мекунанд, мераванд. Салому алайкум. Хубен таға? Пенҷен? дафт кун, ҳеҷ сура тамошо накун. муҳаббатам.